ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо аллакай фаҳмидед, мо имрӯз аз ҳамон болои расми болои навор шумо фаҳмидед, мо имрӯз дар бораи ҳамон бланкаи регистратсия суҳбат мекунем ки бисёр мавзӯи муҳим аст. Наворро тамошо кунед. Ман дар охири навор дар ин масъала пурра карда бо шумо мефаҳмонам. ва ҳоло бошад биёед аз як хабари хуш сар мекунем наворро. Телефоне ки ҳоло дар Россия қариб 10 рӯз шуд ки ба официально ба савдо монда шудааст, Redmi Note 8 Pro ки ҳамагон қариб барои телефон таъриф мекунандаш телефони зур аст. Ширкати Даво ки мо ҳамеша ӯро ба шумо тавсия медиҳем, дар YouTube шабакаи худашро кушодааст ва мехоҳад ки дар байни подписчикҳояш, обуначиҳояш ҳамин телефонро бозӣ бигузаронад ва ин телефон соҳиби худашро дар он ҷо биёбад. Силкаи YouTube канали шабакаи Даво дар поёни описиони видео ҳаст. Дар он ҷо видеоҳо мешавад дар бораи чӣ хел одамҳо ба беморӣ гирифтор мешаванд ва чӣ хел аз ин бемориҳо бояд табобат кунӣ, чӣ хел гирифтор нашавӣ, чӣ хел эҳтиёт кунӣ, беморӣ чӣ гуна зарарҳоро мерасонад. Хулоса дар бораи чанд доруҳо ҳаст, дар бораи доруи Epimedium Pasta ҳаст, фоидаҳояш ҳаст, чӣ ба занҳо, чӣ ба мардҳо даромада. Ҳатман дар он ҷо видеоҳоро тамошо кунед, подписатсия кунед. Фикр мекунам ки ин шабака ба шумо хубиҳои зиёд дар оянда мебиёрад ва ҳамчун рақамҳое ки мебинед занг занед барои харидорӣ намудани доруҳои гиёҳӣ аз шабакаи аз ширкати Даво. Хуб дӯстони азиз, мегузарем ба қисми асосии навор. дӯстони гиромӣ, вақте ки дар навори гузашта оиди патент гап задем, бисёриҳо дар комментарияҳо менависанд ки дар ин област чанд сум шудааст, нархи патент дар ин ҷо чанд сум шудааст. Бале, дар бисёри областҳо дар ҳамон сомонаҳое ки аз худи ҳамон минтақа ҳастанд, қонунҳое ки мебарояд, қарорҳое ки мебарояд дар ҳамон сомона ҳар рӯз мондан мегиранд. Мо дидем ки бисёри минтақаҳо, областҳо, шаҳрҳо аллакай нархи патентро иваз карданд, барои соли 2020 тасдиқ карданд ва бисёраш ҳоло мондааст. Барои ҳамин мо каме сабр мекунем ва ман ҳатман аз видеоҳои оянда як навори пурра оиди ҳамаи шаҳрҳо, нархҳояшон, нархҳои патент дар соли 2019 гуфта ба шумо маълумоти пурра медиҳам. Ва барои онҳое ки патенти Московский област доранд, хабари хуш гуфтаниям ки имсол Московский област нархи патентро барои соли 2020 ҳамон хеле ки буд боқӣ монд, баланд накард. Хай пас мекард хубо хубтар мешуд, лекин ҳамон баланд ҳам ки накард, ҳаминашам хуб аст. Яъне 4750 рубл ки дар соли 2019 буд, дар соли 2020 ҳам ҳамин хел боқӣ мемонад. Акнун дӯстони азиз, як масъала аст, масъалае ки камтар моро нороҳат кард. Муҳаммадҷон, бародари азизи мо, юрист ки қариб таҷрибаи 3 сола дорад дар Русия бо муҳоҷирон, ӯ онҳоро ёрдам мекунад. Дар навори гузашта гуфтем ки ба шаҳри Санкт-Петербург меравад, тренинг мегузаронанд дар он ҷо барои муҳоҷирон, чӣ гуна бо пулисҳо гап задан, дар кадом статьяҳо чӣ гуфта шудааст ки аз ҳамон пулис ҳуқуқҳои худро ҳимоя кунӣ, аз ӯ ҳам ягон чи ту ҳам талаб карда тавонӣ. Дар вақти кор фармондан, корфармо туро аз ӯ бояд чӣ ҳуҷҷат талаб кунӣ, чӣ хел шартнома бандӣ байни корфармо байни коргар, чӣ хел бо ҳамон иҷора мегирен квартираҳоро 2 рӯз пас пештон мекунанд, чӣ хел ҳамонҷа шартнома бастанд дар кор. Муҳаммадҷон мегӯяд ки муҳоҷирои моро бисёрш мефурӯшанд ки коршон дар болои диван ҳал шава. Аз ғазаб ша бача ҳамин гапа гуфт. Медонӣ барои чӣ? Як теплоходи калон аренда гирифтанд, иҷора гирифтанд теплоходи калон дар байни баҳр ки бачаҳо биёянд хеле ба роҳат качелӣ карда, шишта тренинга гузарем қатишон, леки ягон кас наёмад. Вақте вая занг задан, қариб 30-40 нафар ки мерем, ҳеҷ кас наёмад. Як 5 кас рафт, 4 кас рафт. уҷа қирғизҳо буданд, ӯзбекҳо буданд. охир милисия ягон каса манъ мекунад, пулисҳо бисёри муҳоҷирои моро узр мепурсам барои асабӣ шуданам. охир дар почаҳошон ларза медарояд, мефаҳмед, сухан карда наметавонанд. ман дар раҳро ҳар рӯз қариб мебинам, пулиса мебинанд, дигар ба кадом раҳ рафтанша наметавонанд. охир рав ҳамунҷа бепул аст, ҳоли консерти Шабнами Сурайё бошад, пул дода меравӣ, бо талпа очирад, якдигар ҷанг мехӯрем дар даромадгоҳи ҳамун консертни зал. бепул аст. Шуморо гуфта ки биёен шинем бародарон, ман шуморо бепул нишон диҳам ки қати пулис чӣ хел гап задан дар кор, чӣ хел шартнома бандӣ ки 2 рӯз пас менависанд ҳабиб братан
یا جدا کار کردیم 6 ماه پول میبرن آدرس چیکار کنیم و چیکار میکردی اول با شرطنامه میبستی چه خیلی شرطنامه باید ببندی و راو در اون شهر پیتر بودگی بچه‌ها چی با نرفتین برادرای عزیز این خیلی شانس هر روز نمیشه و این برادر عکسای خودش رصد کرده خیس رفت 3-4 آدم دیگه را یافته یک جای بازه به خشوع را برای شما اجاره گرفتن که بیاین ما شما را یادتیم به هیچی یکم سوم نتین هیچ که قریب نیومد انا در دوام گپ مینادورگی خود را میرسونیم به همه برادرهایی که برای رفته در سپیسپریومنیک یاردم کردن ما با همراهی محمد جان رفتن بچه‌ها را خبر گرفتن محمد جان هم مینادوری خود چخه در ویدیو حضور بیان میکند از خودی محمد جان ما مینادوری خودمون بیان میکنیم از نام همه مهاجرا حضور رحمت میگیم با محمد کی در مسکو شب و روز واتساپ قطعی وایبر قطعی سرگردانای بالای همه ای وقت یافته خیس رفت سنت پتربورگ حضور رحمت محمد جان بچه‌ها با شما ما التماس میکنم که امیخالی شانس را استفاده بریم به پول شما را یاد میتین یک هفته را گرفته منویسید موافق کدام استاتیا کدام پونکتش مینیستر چی گفته میتونی وقتی کدام شرطنامه را چخیل بستن در کار در فلش کارتاشون بلانکاش بود در واتساپ تون در اون جمله پارتیان بلانکا را پچت میکنی قطعی شرطنامه وقتی که همون خزینه نه کارفرما میبینه شما سریوز نه شما کاغذ قطعی کار میکنین و اوج راسشات چه میگیره و میفهمه قطعی کی سر کار کرده است اوج هم روز اول فکری کداد ایسری و میپره میره و کداد کدن نمیشه دیگه شما را نو وقتی میبینه که چیزی میگه شما هو گفتن میگیرین یک بار نه دو بار نه یک سال نه 10 سال شد مهاجرین ما فقط فریب میکنن کجا شما دیگه گپ قطعی باور میکنین مردم همه چی داکومنتال نکنین یاد گیرین کسی که ما چند تا را میشناسم میگه ما داکومنتال نه شرطنامه میبندیم خزانه یگم جمیده نمیتونه چه خیلی هست هم خیلی ما را میتیا چی میگن روسی قطعی жалко میگن همون پلیکی در همون تپلاخود расход شد باور کنید دوستان عزیز چی گویم دیگر التماس این خیلی نشوید التماس хорошая, большая, то вот сливы тоже, наверное, килограмм 40 надо. Бананы перечислили. Может быть, груши, если есть груши. Груши не обязательно. Да, ну... Обязательно сделаем. Там Все ясно у нас. Что надо, и вот список составьте, пожалуйста. Там 250 человек сидят. Да, там... Им просто витамины, чтобы были. Да. Очень здорово. Мы женщину не оставляем там. Если женщина там попадает, да, если у них нету никого, если бывает же так, что Бывает. они мне оттуда звонят, что вот так, мы его сами быстро организуем, билет возьмем, отправляем через 13 дней. Он должен сидеть после суда 13 дней. Сразу билет возьмем, отправляем, чтобы наши женщины там не сидели. У кого нету никого. Я бы хотела обучить людей, чтобы они здесь научились быстро как мы делаем в Москве. Мы вывешиваем в нашей волонтерской группе телефон этого отдела, вывешиваем, кто там задержан. И все наши 10 человек звонят в этот отдел и звонят в управление межрайонное. Естественно, там это все быстренько надоедает и людей быстренько выгоняют. Вот если бы мы могли здесь, в Питере, я там могу позвонить, да, у меня безлимитный по России, но далеко не у каждого волонтера, который звонит, есть безлимитный по России телефон, чтобы они могли в Питер звонить. Это вот с нашего ребята помощь, грации село ребятам, которые там содержаны, им помощь оттуда, с нашего ребята. Это мы должны делать ежемесячно, но только делаем по празднику, но надо этого тоже организовать ежемесячно. салому алейкум бародарони азиз бародарони муҳоҷир мо чӣ тавре ки ваъда намуда будем имрӯз дар спецприёмники шаҳри санкт петербург яъне боздоштгоҳи муваққатӣ қарор дорем оварда чи ҳамон хайре ки шумо кадаги будем оварда ба ҳамин спецприём расондем ва дар инҷа 260 нафар шаҳрвандони хориҷӣ қарор дорам аз байни онҳо 50 нафар шаҳрвандони тоҷикистон ва шаҳрвандони ӯзбекистон ва қирғизия ва дигар шаҳрвандо ҳам ҳастанд
мехостам бинадории худро ба консулгарии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри санкт петербург ва консулгарии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри москав ки дар ин кор бисёр саҳми арзандаи худро гузоштанд ва ба ҳоҷибурҳо ки дар бозори санкт петербург барои мо бисёр кӯмак карданд ва унам як саҳми беандозаи худро гузоштанд. худованд ҳар яки мо шуморо дар ҳифзи амони худ нигаҳ бидорад. мо бо бародарон суҳбат намудем ва اونا گفتن که اصلاح اینا خوبتر است، برای همین در امان خدا باشین. خداوند همه شما رو در حفظ امان خود نگه دارد. ва дӯстони азиз, мувофиқи ваъдаҳо дар бораи бланкаи нав гап мезанем. Имрӯз ман видеоро дар рӯзи 28 октябр сабт карда истодаам. аз ҳамин рӯз қарори вазорати корҳои дохилаи Федератсияи Русия ба тасдиқ расид. мувофиқи ин қарор бланкаҳое ки мо мегардонем, дида истодаед, мигратсион ва регистратсияи мо иваз карда мешавад. дар ин ҷо якчанд графаҳояш дигар мешавад, якчанд талаботҳо нисбати онҳое ки моро регистратсия мекунанд, нисбати онҳо талаботҳо. ҳамин рости гап спискаш хело дарози баъд хондам. аввалша мехонӣ, то охира меоӣ, аввалш айдуд меброя. чанд изменениҳо шуд. аз ҳамин хотир онҳое ки аз пагоҳи дигар фарду пас фарду дигар рӯзҳо регистратсия кунӣ меравед ва ба шумо талон метиҳанд, ҳамун бланкаи регистратсия метиҳанд, бояд намуди наваш бошад. оне ки пештар истифода мебурдем, мувофиқи ҳамин қарори вазорати корҳои дохилаи Россия, ин бланка дигар ба кор намеравад. эҳтиёт бошед, фиреб нахӯред дӯстони азиз. ва онҳое ки аллакай мо дорем, масалан имрӯз гирифтем, 2 рӯз пеш гирифтем, 1 ҳафта пеш гирифтем, то тамомшавии муҳлати эътибораш озод истифода бурда метавонем. аз ҳамин хотир яъне ки хуб аҳамият бидиҳед. онҳое ки аллакай доранд, то тамомшавии муҳлаташ истифода бурда метавонанд. онҳое ки минбаъд мегиред, нигоҳ кунед ки бланкаи нав бошад, шуморо фиреб надиҳанд, яъне ки дар намуди наваш шуморо регистратсия карда бидиҳанд. ҳушёр бошед. ин як хабар буд. ба ҳар ҳол чӣ хел аст, бо донӣ бо хубтар аст. ба ҳамин хабарҳои имрӯзаи мо ба охир расид. ин маълумотҳоямон. агар навор маъқул шудагӣ бошад, обуна шавед дар шабакаи мо, лайк монед, дар зери навор фикрҳо, андешаҳои худро оиди навор бинависед ва мисли ҳамеша дар охири видео ба ҳамаи шумо бурдборӣ, тани сиҳат ва хотири ҷамъро орзу мекунем. худованд нигаҳбонатон дӯстони азиз. азиз, чӣ хеле ки мебинед, шукри худо кор беҳтарин аст. заказҳо хело зиёд шуд аз ҳама шаҳрҳо. мана дар ин ҷо имрӯз 2 та хайскрин заказ дорем. якта 5 та қариб A50 аст, A30 ҳаст. мана ин Redmi Note 8 ҳаст, 2 таи дига дар ин ҷо, якта дар ин ҷо. наушникҳо ҳастанд. баъд Redmi Note 7 қариб 10 дона аст. чӣ хеле ки мебинед, мо ҳамин телефонҳоя манам хел дар коробка зада. дар ин ҷо чӣ хел дида истодаед, ба Московский область, Егоровск равон карда истодаем. инаш бошад Свердловский область, ин ҷо бошад Краснодарский край, ин ҷо бошад Якутия, Саха республика, инаш Краснодарский край. хулоса ҳамин хел телефонҳоя пур карда равон карда истем. ин коробкаи калонаш бошад. бачаҳо аз як завод Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 8, 7 ҳамин хел 156 телефон якҷоя хариданд. ин телефонҳоро инамитар упаковка карда равон мекунем. нам хеле аз стекло мемонем. пузирна клёнка ба кати маҳкам карда мен коробкаро ҷо мекунем. инамитар ҷо мекунем. компютери худмон кати напечат мекунем. ин Санкт Петербург будааст. бо инами скотчо маҳкам мекунем, скотчои почта. нам хел телефон бе ягон проблема рафта мерасад. ҳамин коробкаҳо мисли ҳамин анамино скотч мешавад. ҳамин хел первый классу обычни ҳар хел равон мекунем. да мо инҷа ноутбук дорем, худамон онлайн пули почтая ҳаминҷа месупорем, онлайн заполнят мекунем ҳамаша. ман инҷа ба навистагӣ ки онлайн оплачена. ва ин кардонҳое ки дар инҷо шумо мебинед, аз ҳамин кардонҳо мо ҳамин коробкаҳоро тайёр карда, бордиҷон тайёр карда истаст. ман ҳамин хел тайёр карда телефонҳоя дар дохилаш монда бо пленкаи пузирчати печонида ба шумо равон мекунем. ман ҳамин хел коробкача тайёр мешавад. хуб, ина ин 2 та
Redmi Note 8 ро бояд имрӯз стекло зада равон кунем. Баъзи бачаҳо хоҳиш мекунанд ки кушода стекло занед. این تلفن رو باید ما استیکلو زنیم بعدا روان کنیم. بعضی بچه ها خواهش کردن این ردمی نوت 8 کبود بوده. کنی اینش هم دوتا دیگر اشد کارو باید نقشوده روان میکنیم. کسی که خواهش میکند خیلی میگیریم. دوستان عزیز تلفنچه ردمی نوت 8 تلفنچه های بازیب مرحمت کنید. ما خریدیسیم دور دراز شد. دوستان عزیز ویدیو زنگ زنید. ناوشنیک ها هم هستند. من ناوشنیک ها رو روان میکنیم. به تشویش میگیرین. خب دوستان عزیز رقم هایی که میبینید حتما زنگ زنید. با تمامی کنج و کنار روسیه روان میکنیم به تشویش.